Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадетон. Нағз раҳмат. Шукр, шумо хубед? Аз шумо пурсем. Якум бор эфир вай кардем. Кушодем барои ҳамон шахсоне ки саволҳои зиёд додагӣ буданд. Оиди ҳами Корея, дохилшавӣ, оиди омадан. Ҳамқа саволҳо бисёр буданд. Барои ҳамин гуфтам як бор эфир карда хушро якак фаҳмонам. Барои ҳамин салом алейкум. Хуш омадетон. Салому алейкум аз Ялта. Ва алейкум салом. Апа тегу хунукай? Ҳо, ҳамиқа хунукай ки лекин барф нест. Да ҳами шаҳри мо тегу барф намебора. Шояд ҳамин борон қати якҷоя бора ё, лекин намечаспа тамоман да замин. Барфа намебинӣ. Лекин ҳамқа хунукай ки ҳами Тоҷикистони худмон нағзае. Барфа мебинӣ. Зеби ҳамин зимистон барфай. Бори аввал мебинам да эфирин. Якум бор эфир. Барои ҳамон шахсоне ки савол бисёр додагӣ буданд. Оиди ҳамин дохилшавию ҳамин чизо бисёртар. Мо дар Сувонем. Беҳтарин. Кор мекунед, на? Дар ҳамин Сувон якта ҷойи кор гуфтагӣ буданд ки ҳаст, коргар кофтеса буданд. Агар ягон шиносотон бошад, зан шинос агар бошад, кор надошта бошанд, марҳамат гӯянд, ҷойи кор қатъи таъминшон мекунем. Барои якта ҷойи кор ҳаст. Барои зан. Уҷа хунукай, уҷа барф нестай чи? Агар ягон коргари зан бошад, марҳамат гав занен. Нав кофтесан, коргар кофтесан. Як корхонада коргар дар Корея, коргари зан. Тоҷико ҳастанд ауҷада. Тоҷики худ боша бо дигарай. Агар бошад нависен. Чанд сол шуд шумо дар ваен, дар Сувон зиндагӣ мекунед? Умуман дар Корея. Ай корхона рафтесем. Шумо чаноб кор кардена? Барфо об шудан. Апаҷон одам обсоё. Ве обсоё. Тоҷик нестана? Фарқ надорад тоҷик бошад, узбек бошад. Ҳамин кадоме ки да ҳамин кор ниёз дорад, бекорай, да ҳамин вақт, да ҳамин вазъият бекор боша, гап занед. Русам бошанд мешава, фарқ надорад. 3 сол. Беҳтарин. Забонам медонена? Меган тегуда ойлик шкамай. Ойлик нормальнияй. Ҳамаи ҷо да якайку, ҳамаи ҷо соат қатияй. Агар аму соат аму вақти муайяни кор зиёд кор кардӣ, чаноб мегирӣ ку, дополнительный мегӯянд. Да Корея ҳамаш якайку, соат қати кор. Салом алейкум. Ва алейкум хуш омадед.
забони кор медонам. Да ҳамин кор ҳамин тарзи гап задан намедонен тамом. Камакак ҳам донен нағзай корда. Барои забона надоним мушкилай. Камакак донен шуд. бо эфир боз як бор муфассал мефаҳмондед ки мо ҳам аз Тоҷикистон чӣ хел ба Корея равем. Забони англисиро омӯхта равем мешавад? бале, агар камакак омӯхта равен бо хубтарай. чӣ хеле ки дар Тоҷикистон забони русӣ дуюм забон ҳаст, истифода мебаранд. дар Корея бошад забони англисӣ дуюм забонай да ино. вақте ки корейския надонисти англисӣ гап мезанида. барои ҳамин камакак донен хубтарай. аз Тоҷикистон ба Корея. ай Тоҷикистон ҳозирашда ҳамин шартномаи корӣ ки надорад Тоҷикистону Корея бисёр ҳамин одамота мушкилайда бисёриё мехоҳанд биёянд кор кунанд. ҳамин ҳисоби ки шартномаи корӣ надоранд камакак мушкил шудагиай. лекин иншоаллоҳ бояд шартномаи корӣ банданд. насиб бошад бояд банданд. агарам шартномаи кория банданд беҳтарин мешавад. ҳама тоҷикон метонанд ки дигар ба ҳазур биёянд кор кунанд. чем Россия рафтан. Россия да бо камакаки дигар вайда мушкилайда Россия бо камтар. дар Корея тоҷик мардум қадр дора. бисёр ҳурмат мекунанд. барои ҳамин ай Тоҷикистон рӯзи фақат чӣ хел мебиёянд? барои ҳамин Корея дуромадан. чтобы ҳамин Корея дуроянда бисёршон ҳамин расход мекунанд, дохил мешаванд. дохил шудан инҷа қиндайку арзон нест қиматай. дохил шуда мебиёянд ҳамчун студент. ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд. чӣ хеле ки барнома вай кардам ку рӯзи шанбе барнома мондам. як донишҷӯ ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд. лекин байни 5 сола аллакай худшона гирифтан уже на. охирон семестршон буд, хатм мекунанд уже ай ҳамун ҷои вайшон коллеҷшон вайшон метиҳанд визаи корӣ. вақте ки коллеҷ дохил шавен ай ҳама роҳи беҳтарину нағз коллеҷай. вақте коллеҷ дохил шуден ҳамун аз коллеҷ дар шумо ҳам ҷои кор ёфта метиҳанд, ҳам визаи корӣ метиҳанд тона. вақте ки коллеҷ агар хатм кунен. донишгоҳ бошад агар хонен хатм кунен худтон кор меёбен. салом алейкум апаҷон, сози хубин. ва алейкум салом, хуш омаден. домашняя кухня дуюм лак. салом алейкум. ва алейкум салом, хуш омаден. лайка бизанен эфир паҳн шава. рост меган. нав 3 лайк шудааст. салом алейкум апаҷон, нағз мешумо. ва алейкум салом, хуш омаден. фаҳмонда метонам. зуҳурбек мадалиев фаҳмонда метонам. хами фаҳмонда тонен да кор гап зада тонен шуд. муҳим ҳамин камакак забона донистана ки чӣ кор меган кне, масалан соат чанд шуд, чира бояд кардан дар кор. ҳамин камакак забона донен қин намешаватон. барои бисёриё ҳастанд забона намедонанд, камтар азоб мекашанд. шахсан ман ҳамин вақти пеш вақти студент будам, ҳамин заводи мошинда кор кардагиума, бисёр заводи телефонда. баъд ветнамсо бисёр буданд. бисёриҳош хай ветнам қати Корея рафтуои хуб доранд ку. ҳамин ветнамсо бисёранд да Корея ба дараҷаш. баъд
якташа дар ами пеши ман кор намонданд, вообще забона намедонад. ҳамиқа фаҳмондан қинда, ҳамиқа мушкилӣ мекаша. барои ҳамин худшам ҳамон одам ветнамка гуфтагӣ буд ки ҳамин забона намедониста, қин буда, бояд ма пешае омадан камакак ёд мегирифтум. барои ҳамин кор кардан камакак донен шуд. ами салом алейк, соат чандай, куҷо мерам, кай мебиём, кор кай сар меша, меқа чизои оддӣ, штоби дар ҳамин вақти кор азоб накашем. Ба оҳиста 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 вақте ки суҳбат карден, уже забонтон худ ба худ уже вай мешавад, худаш пеш мерава, уже ёд гирифтан мегирен. Зуҳурбек бародар, дастувон будагӣ метонам, алоқа будурам қадидон. Салом, чорум лайк, якум эфиртонай, бале. апа и дастувон будагӣ, Зуҳурбек бахил будаст, вообще ҷавоб надод. Мумкин надидан смс-а, мумкин смс-а аҳамият дадагӣ нестанд. чизе бошад, охи савол темаш, ҷавоб тимтона, чизе ки дар кор бошад. ва ё шояд смс-а надидан, аҳамият надодиан. барои ҳози вақти вай ай кор биромаданай ҳуш надоранд одамо. ҳози соат дар Корея 12-14 соат кор мекунанд, бечора коргаро ҳуш пушон мекунанд, дига аҳамият наметиҳанд исусра. шумо ҳам донишҷӯ шуда рафтед? ҳа, ман якум бор донишҷӯ шуда омадагӣ будам. Якум бор ман донишҷӯ шуда омадагӣ будам. соли 2012 буд. ҳамаи кор вақту соат дорад, вақту соата мегирад. мумкин байни 3 солда шумо пеш меравед, муваффақ мешавед, мумкин байни 5 солда, мумкин байни 10 солда, мумкин байни 1 солда. вай вобаста ай худтонай. хондану кор кардан осон нест, беҳад мушкилай, махсусан аз ҳисоби худ хондан. вақте аз ҳисоби худ хонӣ бисёр қиматай, гаронай ҷа ба дараҷаш. барои ҳамин ба одамое ки аз ҳисоби худ ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд, чӣ қадар сабр, чӣ қадар қувват, чӣ қадар асаб дар корай. бисёр донишҷӯ ҳастанд, бисёр бачаҳо ҳастанд, бисёр духтаро ҳастанд, даже ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд. лекин ҳаст буданд ҳамин донишҷӯе ки байнда партофтагиян, аллакай зуршон омадагиай, партофтагӣ рафтагиян, ё ин ки партофтагиян нелегал гашта кор кардагиян, ҳамихе шудагиян. эдидак наход айчор смс ки ҳамуда тааллуқ дорад, якташа набинад. хай намедонам ака. 12 соат кор мекунанд, зато кумбара мепардорам. моям ака, худо насиб кунам ҷаҳо. иншоллоҳ нияти нек кунен, иншоллоҳ ки ба орзутон мерасен, мебиёен. иншоллоҳ ягон кор нест ки нашавад, ҳамаи чӣ мешавад. мо ҳам пеш мекардем орзу, масалан ба хориҷа равем, мекардем. худованд амалӣ гардон омадем. иншоллоҳ шуморам соҳиб мегум насиби ҳамиҷа мегардонад. фақат нияти нек кунен, дилотон пок бошад, иншоллоҳ ба орзуотон мерасен. дар ҳамин ваё видеоҳо, дар таги сторисҳо, ҳамиқа смс бисёрай, бовар кунен, як рӯзда 70-80 смс мехонам, 70-80 ҳамаи ҳаваёдама дар комментария ҷавоб менависам, ҳамашонда. барои ми гуфтам ман як бор эфир кунам, ҳамашона хушрӯ фаҳмонам. аку бошанд ҳозир нестанд, штоби саволошон атиянама ҷавоб додан гирам. салом, шумо дар куҷо истиқомат доред?
мо дар Корея. шумо пеш аз рафтан аллакай шаҳрвандии Русияро доштед? Не, ман шаҳрвандии Русия надоштам. ман соли 2012 омадагӣ Корея. шаҳрвандии Русия бошад 2014 ман гирифтагӣ. ман ҳамчун донишҷӯ омадагӣ. донишҷӯ ай Тоҷикистон омадагӣ донишҷӯ шуда. ман дар институти забонҳо ба номи Сотим Улуғзода дохил шудагӣ будам. дар оҷа хондам, таҳсил кардам. баъд як озмун шуд. озмуни вай буд, натоқӣ бо забони кореягӣ. ҳамунҷа иштирок кардам, ҷой гирифтам ва ройгон танҳо хондан ройгон буд. ройгон ба Корея барои хондан ман роӣ кардан. бепул ройгон омадам, иҷода давомша хондам дарс донишгоҳда. ҷониёча Kijogi kajigowa? Kijogi kajigowa? Лек ман ба шаҳрвандии Тоҷикистон омадам, ба паспорти тоҷикӣ омадагиам. паспорти русӣ ман тамоман истифода бурдагӣ нестам дар инҷа. ҳозир чӣ кора? ҳозир ман менеҷер дар фирмаи косметика, корейский косметика, оптови. ҳам забони англисӣ дарс метиҳам, кареҷ сода. рӯзои шанбе, якшанбе. Йоги нуво. Ассалому алейкум. ҳаштум лайк назан созен дугунаҷон. Ва алейкум салом. Хуш омаден. Раҳмати калом барои лайк. Илова. Анҷа. Ча. Нуво. Хуш омаден Зайнабҷон. Нуво ник. Алҷа нуво. Мошаллоҳ дугунаҷони қалавза медонед. Саломат бошед Зайнабҷон. шумо хубен? кӯдако ҳама нағзан? хуба? корото нағзай? шудори худод. албатта бе шавҳар дар хориҷа зиндагӣ карда мешавад. як саволое метиҳен ки аҷоиб. ҳамин қаҳвас ми ҳамин хел одама бинум бо саводи зуре. раҳмат апи Зайнабҷон. ман ҳамин қасол ҳамиҷа хондам, гаштам, кор мекунам. барои ҳамин ҳамватанони худум, барои тоҷикои худум бисёршон мехоҳанд ки аямиҷа ай ҳамин Корея маълумот дошта бошанд, роҳоша донанд, омаданша, зиндагиша фаҳманд. барои ҳамин таҷрибаи кору зиндагӣ дорум. мехоҳам ки ҳамашон да тариқи ҳамин ютуб канал фаҳмонум роҳора. ҳозир ҳама чи тариқи ҳамин ютуб аст. ҳама мардум дар ҳамин ютуб. каме ҳам бошад, чӣ маълумоту чӣ таҷрибае ки дорум, мехоҳам ки фаҳмонумшона, бохабаршон кунум, донанд.
منم کارم بسیار غیر از این ای دوشنبه تا جمعه کار میکنیم ای سحر تا بگه فیرما ده با کودکای مایده روزای استراحتی نداریم شنبه یک شنبه وای میکنیم با کاریچه درس میتیم کاریسکی توجیکن توجیک البته توجیک همین ستوریسو ده همه وقت هستن کو الحمدلله توجیک کامیون منده را علی جان کامیون کن بیا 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 در کجای نباشین آباد باشین زنده باشین خدا نگاه بداره شما را رحمت کلان که خدا شما را نیز نگاه دارد اپا جان چخیل کره رویم پاسپورت روسیه داریم پاسپورت روسیه داریم بهترین نقص لیکن حاضر همین حسابی کرونا ویروس کووید 19 گرانیسه محکم کردگیان 2 ماه شد زیاده 2 ماه شد محکم کردگیان گرانیسه نصیب باشد همین وضعیت کمتر نقص شود با میکشینشه ان ای همه روحی آسان ان همین شهروندی روسیه داشته باشین نقضه میبیوین 2 ماه هم میبیوین میتونین که اگونجا کار یابین سراز ویزای کاری گیرین یا که داخل شوین به همو گرجدنسوی روسیه میبیوین bez vizový режим беҳтарин айда афсус ки ҳамин ҳозир ҳисоби ҳамин касал маҳкам кардагиян границая насиб бошад ҳамин вазъият камтар нақс шавад раҳа кушоян ман насиб иншоалло дар ҳамин канал хабар метиҳам бад вақте ки донишгоҳи Кореяро хатм карда шаҳрвандиро ба шумо медиҳанд шаҳрвандиро нафаҳмидам донишгоҳа хатм кунӣ шаҳрвандӣ ё ки диплом шаҳрвандии Кореяро гирифтан вақте ки ай давлати худуд отказ мекунӣ аз паспорти ами давлати худуд ки отказ кардӣ баъд шаҳрвандии Кореяро метиҳанд лекин гирифтани паспорти Корея осон нест зиёдаи 10 солиҷа зиндагӣ бояд кунӣ қонунош бисёрай салом алейкум ва алейкум салом хуш омадин моеё саломатиён нағз аҳлу оила хуб ҳама нағз ҳама хуба ка шумо хубен ҳозир дар Корея соат 9 дар тарафи шумо соат чандай дар кадом тарафоин шумо дар кадом тарафи дунё даин шумо кадом тараф даин шукри аллоҳ нағз аз шумо пурсем моям шукр нағз ака ҳама хуб ҳамҷида ай кор омада камтар эфир кунем гуфтем барои ҳамон одамое ки оиди ҳамин Корея саволо доштанд фаҳмидан мехостанд оиди дохил шавиш оиди омадануш ва ёда камтар гуфтам ҷавоб тиҳамда ҳамин вақт ҳаст ҳозир рӯзона кор меравем мебинем тамоман эфир карда наметонам ин якум бор барои ҳамун ба хотири ҳамун одамое буданд ки саволошон бисёр шуд оиди дохилшавӣ оиди
омадам ба Корея. барои ҳамуно кардам эфир. Барое ки ҳамин як рӯзда қариб 70-80 смс меомад. Мебиёя ҳар рӯз. ҳар яки ваёда масалан навистан ваеку. Барои гуфтам як бор эфир кунаму як бор ҳама вақт шурӯъ фаҳмонам ҷавоб диҳам. Салом апашка, паспортш дар кор нест, рафтанаш гӯен апа. Рафтанаша фаҳмондам ку. Шумо навдир омаден чӣ? Гуфтам ку ба паспорти русӣ ҳозир границаи маҳкам кардан. Аз ҳисоби коронавирус COVID-19. Байни 2 моҳ шуд, қариб 2 моҳ зиёд шуд. насиб бошад ҳамин границая кушоянд, вазъият камтар нақс шавад, кушоянд бо шаҳрвандои ҳамаи Русияра бо вай мекунанд, бо иҷозат метиҳанд. Бе виза муддати 2 моҳ. Метонен ки ҳамин российский паспорт омада, насиб бошад раҳо кушода шавад, омада дохил шавен, ё ин ки кор вай кунен. Кор даромада визаи корӣ гирен. Ҳамин худтона ҷо карда метавонем. Муҳим ки ҳамин главни ҳамин Кореяда дороен. Усушаба мекунен остоста. Аба паспорти тоҷикӣ фаҳмондам ки то ҳозир Корея ё Тоҷикистон шартномаи корӣ надоранд. Ай ҳамин ҳисоб омадан камтар мушкил ай. Насиб иншоаллоҳ шартномаи корӣ ки бандан, баъд насиб ҳама мебиёяд. бачаҳотон нағз? Шукр, ҳама хубай. Соати 9 бегоҳӣ ё саҳар? Соати 9 шабака. дар Корея телефон меган арзонай ростай? Телефон дохили ҳамин Кореяда ба ҳамин оилуки худуш арзонай. Лекин берунай Корея вақте ки роӣ кунӣ савдода қиматай. Аб дохили худушда арзонай. бародарону апаҳои азиз, ман эфира барои он шахсоне кардам ки оиди ҳамин Корея савол метиҳанд. Оиди Корея фаҳмидан мехоҳанд. Оиди дохилшавиш, оиди зиндагиш, оиди кор, ҳамин чизо фақат. Ҳамин саволотона оиди ҳамин чизо тема, ҳамаи саволотона ҷавоб метиҳем. бу арзон. шумо ҳамҷа зиндагӣ мекунед апашка? ҳо ака, мо ҳамҷа зиндагӣ мекунем. кору зиндагӣ мекунем. қати ки шумо қати оила? дар як моҳ ойлик чӣ қадар боша? дар як моҳ як соати корӣ ҳозир 9000 шудагӣ. 9000аш ба тоҷикӣ ҳамин $8 гӯем. $8 примерно $8 ҳисоб кунен. аз саҳар то бегаҳ чанд соате ки кор кунем. баъд аз соати 12 то 1аш вақти абед аст. Абед ҳама вақт ройгон ай дар Корея. Абед вақте ки корхонае ки то соати 9-12 соат кор кунанд, ҳам абед метиҳанд, ҳам бегоҳ хӯрок метиҳанд. баъд 2 соат пас байнда булочка ҳамин чизои вай метиҳанда, бо ҳамин ширу булочка метиҳанд, мехӯранд. Айхи питанияда нағзан, гишна намемонанд.
ҳастанд корхонаҳое ки бо вай метиҳанд ҷои хоб метиҳанд коргарода. аз $1000 сар мешавад, аз примерно $1000 сар мешавад то $3500-4,000 фақат чорнорабочий дар ҳамин корҳои осон. корое ки дополнительно мекунад ҳамина дам дохил мешавад. Масалан ҳастанд корхонаҳое ки аз 9 кор мекунанд то 3-4. масалан корхонаи мо аз 10 то 4 кор мекунад. бо ҳастанд корхонаҳое ки ай 8 то 8 бегонӣ, ай 8 то 6 бего. барои ҳамин маошҳо ҳар хелае. агар ай 9 то 6 кор кунӣ аллакай $2,500 зиёд айда. барои донистан ай $2,500 донен то $3,500-4,000 маош. масалан квартира иҷорааш чӣ қадар? квартира як хонага 300 сар мешавад да. пеш 250 буд, ҳозир 250 да вапша ёфта намешавад. 300 сар мешавад. ҳамин шаҳри мо да ай 300 сар мешавад то $500. то $500 ай 300 то 500. лекин депозит вақте ки шумо квартира мегирен ҳатман бояд ки депозит спорен. депозити як хонага $2,000. депозити се хонага бошад $5,000. дар тарафи вай дар тарафи Сеул бошад вообще қимата як хонага квартира $1,000 боло. аз Тоҷикистон бевиза мешавад? гуфтанд ку баъди соли нави через трудоустройства. намедонам. ҳамун шартномаи кориша муҷдат кардисем. шартномаи корӣ банданд, баъд беҳад осон мешавад. рафту бисёр осон мешавад. ҳатто метавонанд ки аямиҷа виза рӯй кунанд, визаи корӣ рӯй кунанд ба шаҳрвандои Тоҷикистон. баъди Тоҷикистон метавонанд тоҷикора тез рӯй кунанд. ҳамин мо вай аждат кардисем. шартномаи корӣ бастан шона. апа салом алейкум. созин ва алейкум салом. 1 соаташ 90 сомонӣ мешудааст. ҳо ҳамон қадар мешавад. апа мо граждани Россияем, ранги пешина рафта мешавад ё ки ҳозир қин шудагӣ? ҳозир ай ҳисоби ҳамин коронавирус COVID-19 границая маҳкам кардагиянд. то ҳамин вазъият нақс шудана. ҳамин 2 моҳ зиёда ай 2 моҳ шуд границаро маҳкам кардагиянд. вазъият ки соз шавад бо ранги пеш мешавад. ранги пеш бо мебиёнд мераванд шаҳрвандоямон Россия. шахсоне ки двойное гражданство доранд. ҳамин касал, ҳамин COVID-19 ҳама якам вай када ҷазир карда. хай ҳеҷ гап не, чизе ки мешавад ҳикмат дорад. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. ассалом апаҷон, созан хубед? мо ҳамамон ба шумо оилавӣ ҳавас мекунем. ба шумо як суол дорам. як нафар ба Корея роӣ мекунам, мега 50,000 тоҷикӣ метӣ. мега виза бизнес қати роӣ мекунам. 3 моҳа забона намедонам. раҳмати калон, бародари азиз, раҳмат. лекин 50,000 тоҷикӣ меган. кидари алиҷон як нафар баса 50,000 тоҷикӣ метӣ. 50,000 чанқа мешад? $5,000. лекин ман маблағшона намедонам акаҷон. барое ки визаи корӣ ки надорад Тоҷикистону Корея чӣ қадар роӣ мекунанд, ман аниқ намедонам. рости гап. ака иша ҳамон ака агар карда тона роӣ карда тона. агар ваъда тиян дар ҳақиқат метонанд шуморо роӣ карда, хай мебиёен баъд ӯ пула бо чанд баробар мебурорем. лекин ман намедонам иша акаҷон.
чанд қадаре нархш. Барои ягон бор мо хе харидагӣ нестем. Будаян хе одамое ки бо масалан пул гирифта рӯй мекунана, намедонам акаишане ки забона намедонам. Англисия камакакам донен ҳеҷ гап надорад. Ҳамин даромадан да ҳамин даромадани ҳамон аэропорт да роҳ да то хона то ҷобаҷо шудан то на забона гап занен хубтаре барое ки мебиён ягон переводчик мегирем переводчик худаш $200-300 чӣ дар кора шумо да камакак англисия донем бояд забона донем камакак. Абаҷон хелиёш ғайри кор раҳмати калом апа худо аз шумо розӣ бошад. Алиҷон ёгисо омма очаш гап задисаён бачаҷон. Апаҷон ман завқ дорам ба Корея рафтан. Рости гап шароитомон вазнин айбан қарз гирифта рафтаниям. Забоншона соз намедонам. Чӣ маслиҳат метен? $5000 қати роӣ мекунам мега 3 моҳа. سه ماهه باشد 3 ماهه камакак гӯем 5 моҳа ақаллан роӣ карда наметавонанд ки масалан ҳамун пули расходотона шумо бирорен ҳамун договор да гӯем 5 моҳа роӣ карда наметавонанд. барои 3 моҳа мебиёен худтона ҷобаҷо кунен. агар иҷа ҷо кунен беҳтарин мешавад, лекин натавонен агар 3 моҳ да сразу бироен ҳаваи пултонам бироварда наметавонен. ақаллан 5 моҳа роӣ мекардан. визаи бизнес хати роӣ кунан. агар визаи бизнес хати ман як бор ҳамина нағз фаҳмам ку ай бизнесмено як бор ман хушрӯтар фаҳмам кани ҳамхели коро мекунан тоҷикода ҳамхели мефурӯшанд. ман аниқтар фаҳмам ки шутоби шумо вай накунанда дар доми фиреб намонанд ки $50,000 ам и осон нест. $5000 полисияҳош ғам наметаранд гирасиян. не тамоман ғам наметиҳанд. умуман якум бор ман шумо да як чиз ҳамин оиди ҳамин милисаҳош ман шумо да як чи гап мезанам. якум бор шавҳари ман 2 сол пеш ай ман омадагӣ якум бор омадагӣ буданд соли 3 сол пеш 2009 буд. вақте ки омадан ягон ҷо намедонистанд. тамоман умуман маълумот надоштанд ай Корея. баъд рӯзи ҷумъа мешавад бояд намози ҷумъа раванд. намедонанд ки дар куҷо ай масҷид. роҳ да мебироянд яке ҳамин милитсияи пешон мебирояд мошин хати фикр мекунанд ки иноро ҳози ҳамин чихе ки дар тоҷикистон дар россия аст меқапанд ку. баъд мебиёянд пешон ки шумо чӣ кор мекунед чӣ гуфта ба шавҳари ман савол метиҳад ки шумо медонед масҷиди мусулмоно дар куҷояй мо бояд намоз хонем рӯзи ҷумъа. гуфтам ки тарсида савол метиҳанд. баъд ҳавай милитсия мошинш қати вақте ки мебиёянд гирифта мегӯянд ман медонам биё шине ман шуморо мебарам. баъд шавҳарам нақди нақл карда буданд мегӯянд ки рости гап тарсида будем яки гуфтем ки набаранд мо маҳкам кунан хай чӣ хелай дар Россия бисёр мефаҳмидам ку ҳам ҳолатоя. мега гирифтан бурдан то пеши ҳамин дари масҷид гуфтанд анами масҷиди мусулмоно метонен ки ҳамҷа даромада намозто нахонен. бинен меган чӣ қадар вай ихе динода умуман кор надоранд. динода тамоман кор надоранд. масалан ту мусулмон ҳастӣ ё ки чӣ мегӯянд бедин ҳастӣ ё ки дини христианӣ дорӣ чӣ дорӣ фарқ надоранд ё ки будда фарқ надорад. умуман динда кор намегиранд. ҳатто ҳамин мо донишҷӯ будем мехондем бачаҳои ҳамин тоҷик узбек бисёр буданд ҳамкурсомон намози ҷумъа
соати 12 мешуд мо дарс хондистем. Ай дарс мебуромадан як синфда вай карда будан, ҷои намоз гузоштагӣ будан барои шахсоне ки мусулмонану намози ҷумъа мехонанд. Ай дарс ҳам ки озод мебуромадан, мерафтан мехонданд, бо озод медуромаданд. И ягон ҷои таъриф кардан нест. Мо ҳамин чиза дар зиндагимон да ҳамин ҷа дидем. Барои ҳамин шумода гуфтесам. Иҷа як акамон буданд, додармон буданд, ҳамин савола додан. Барои милитсияҳо гуфтанд ки ранги Россия ғам наметиҳанд. Барои ҳамин ман ҳамин гапа гуфтам ки умуман динда кор надорам. Барои ҳамин мо озодем. чӣ хеле ки мехоҳем мегардем. Мехоҳем намоз меравем мардо. чӣ хеле ки мехоҳем мегардем. Динда умуман вай надоранд бародар. кор надоранд. ин 50,000 сомон ба муҳлати 3 моҳ чӣ дар кор. Барои ҳамин гуфтесам ки муҳлатиш 3 моҳай. Агар масалан шумо даромад $2,000 агар шумо даромадам биёвен, и примерно $2,000 3 моҳда $6,000 мешад. Лекин шумо бояд иҷода хӯрен, зиндагӣ кунен, хона квартира гирен, пушен, расход. Як квартира $300, 3 моҳда $900, уже худаш $1,000 квартира пули парид. Барои ҳамин ахалан 5-6 моҳа гӯен. Лекин агар гӯянд ки масалан равен баъди 3 моҳ бо мо шумоя ҷобаҷо мекунем, бо визатона продлит мекунем, ҳеҷ гап надорад. ӯ пула мебурорен 3-4 моҳда. Лекин 3 моҳ и ками бада яка. бо ба ғайр аз он пули билет худаш туда обратни 1,300, 1,400 мешавад. Кушом? Иго? Каҷигока? Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Хуш омаден. Апаранги аввало ойликшон зуран ё ки ҳозир кам кардагиянд? Не, ойликошон нағзанд. Набарот ҳар сол ойлик зиёд шидан мегирад. ин аз соли 2021 $8,720. $7.5 буд. Ана ку ҳозир $8 шуд. $8 шуд. ҳар сол ойлик боло рафтан мегирад, кам намешавад. абаҷони азизам, то қа 3 моҳа роҳӣ карда метонам меган. маслиҳати шумо ба мара бисёр лозим аст. аз банк қарз гирифта рафтаниям. дударҷони азиз, ман шумода гуфтесам ку ин рискай 3 моҳа камай. Лекин агар худтона ҷобаҷо карда тонен истен, ҳеҷ гап надорад. Вай пула шумо мебурорен, даже фоида мебинен. Лекин 3 моҳа ками бадай. Агар шумо гӯен ки биёен 3 моҳ истену абрат наравен, и шумода ягон фоида намебиёра. Лекин агар биёен ягон баҳона қати масалан худтона дохил кунен ё ягон кори дигар кунен, шояд ки оянда вай шавада, даромад шаватона. Лекин мегӯям ҳамада ки вақте ки мебиёин якум бор ҳама қарз мегира. ҳама ҳозир ба қарз зиндагӣ мекунам бечора дар дами Тоҷикистон. рости гап, вақте ки қарз мегирен мебиёен, шумо фикр кунен ки шумо ё 6 моҳ 1 сол фақат амо қарзи гирифтагитона мекунен, кор мекунен. ба баъди 1 сол ба шумо метонен ки фоида ба даст биёрен, кор кунену фоида биёрен. барои ҳама вақт зарани пешакӣ вай куненда, нақшатона кашен. барое ки шаҳри бегонаи азоб мекашен. шахсоне ки дар ҳамин Корея ҳастанд, забона намедонанд ё ки забона медонану ягон роҳша намедонанд. ягон роҳи зиндагиша, ягон роҳи корша ҳамин дар Корея бошанд. тоҷико фарқ надорад, зан аст, мард аст. мард шавҳарро ёрдам мекунад, масалан тарҷума парҷума исусишда ягон ҷои лозима бошад мефаҳмонад. занш бошанд метонанд қатима алоқа кунанд. дар бораи тарҷума кардан роҳу зиндагии Кореяро бемалол мефаҳмонанд.
салом алейкум апа. Ва алейкум салом. бо ҳозир дар Корея чӣ ҳатмӣ шудагиай? Ваксина. вақте ки ҳозир ваксина агар як дуя гирифтагӣ набошӣ, якуму дуюмаша. ҳозир супермаркетҳо, магазинҳои калон даромадан номумкинай, ғайри чӣ куди бачаҷон? Биё ҷесто. ҳатто ҳамин ошхонаҳо, ҳамин ҷоҳо ҳам даромадан мумкин нест, вақте ки якум дуюм ваксина нагирифта бошӣ. дар Тоҷикистон ҳозир чихе ҳама ҳатмӣ шудагия ё ки дигар аҳамият наметиҳам? Барои ҳамин як моҳ пеш аз Тоҷикистон гап зада будем, гуфта буданд ки ҳамая маҷбур кардестанд ки бояд ваксина кунем. а ҳозир дар Корея боша ҳатмӣ шудагия. дар бахти мо тоҷико ҳамеша сиҳат саломат бошен. мо қадри шумо ҳамеша фахр мекунем. раҳмати калон акаи азиз, раҳмат. хоҳарҷон баъди эфир боз ба ягон сабтатон ба шунавандаҳо эълон карда монед ки онҳое ки дар Корея ҳастанд оиди Корея, қонунҳои Корея рафтан чӣ маълумот доранд, дар комент нависанд. шумо боз муфассалтар. майлаш, ҳатман ман мегӯям. ҳамин мақсади барномае ки ман ҳозир ташкил кардагиам, шахсоне ки дар Корея муваффақ шудагиянд, чӣ донишҷӯён, чӣ коргарон, чӣ бизнесмено, фарқ надорад. ман ҳозир ҳамихе барнома карда мондесам барои ҳамон одамое ки ман оиди Корея ҳама маълумота худум дорум. ҳамая дар ҳамин барномаҳом гуфтагиём, барномаҳои пеша тамошо кунен, ҳамин каналда даромада оиди Корея ҳамаша фаҳмондагием. лекин барои шахсоне ки мехоҳанд аз ҳамин забони тоҷикое ки дар ҳамин Корея муваффақ шудагиянд, на фақат коргаро, донишҷӯё, бизнесмено, фарқ надорад. ман ҳамоноя якта меҳмони барнома карда аз забони ваё боз савол дода ҳамон маълумотҳоро оиди Корея мегирам. масалан донишҷӯша оиди амин дохилшавию оиди ҳамон донишгоҳ, ё коргарша оиди ҳамон коргаро, оиди коруш, оиди кору зиндагӣ, кору фаъолияташ. ҳамашам хе савол дода ҷавобошона ба шумо гирифта мегӯям. мақсади ҳамон барнома ҳаминай ки шумо аз забони ҳавай меҳмоное ки дар Корея кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд, муваффақ шудагиянд, аз забони ҳаваё фаҳмед. рости гап тамоман ман вақт даже куд надорам. не ки ҳамин рӯзи шанбе, якшанбе ҳам вай дорам, студент дорам, англисӣ дарс метиҳам. байнда ё рӯзи шанбе ё якшанбе ҳамин як меҳмона интихоб карда меравем, сабт мекунем, маълумот мегирем, бо медавем, хона мебием, чтобы ҳамун рӯзи выходной ман монтаж кунаму барои ҳамин тоҷикои, барои ҳамон одамое ки мехоҳанд ҳамин маълумот оиди Корея гиранд, оиди зиндагӣ, умуман оиди Корея маълумот гиранд. гуфтам хел рӯзи шанбе, якшанбе ман сабт мекунаму монтаж. рӯзи душанбе то ҷумъа бошад корда. тамоман вақт намеёбем рӯзои корӣ. ба ҳамон одамое ки масалан одамое ки ҳамон чизе ки маълумоте ки мехоҳанд дастрас мекунанд, бисёр хурсанд мешавам ки масалан чизе ки тонистум ҳамон шахсоне ки ниёз доранд ба ҳамоно яъне маълумот дода тонистум, да хурсанд мешавам. ассалому алайкум апашка, шумо дар Корея кор мекунед? ва алайкум салом. ҳо мо кор мекунем. бисёр ба халқи мо фоидаовар мешуд. апа чӣ хел кунем бирем Корея? салом хоҳари азиз, ман низ дар
шаҳри инчон рафта будам соли 2018. хеле давлати пешрафта. ва алайкум салом. беҳтарин шахсоне ки омадагиянд Корея аллакай медонанд оиди Корея чӣ хел давлатай, чӣ хел мардум доранд, мардумшон чӣ хелияй аллакай медонанд. беҳтарин омада бошен. беҳтарин апаҷони азизам, забона надонен агар кор карда мегиранд, кор карда мешавад ё не? забона надонен кор карда мешавад, кор карда намешавад нест, мешавад, ҳама кор мешавад, лекин ҳамун баробари кор кардан шумо азоб мекашен. фикр кунед, қадри шахсе ки забона медонад қадриш дигарай, шахсе ки забона намедонад қадриш дигарай. забона ки надони, мисол прикол мекунанд, ягон вайд гап мезананд, вақте ки шуморо ягон чи гап мезананд намефаҳмед гапша, ҳамон одам худаш асабӣ мешавад, ҳамон коргар. баъд ҳамин чизо худаш уже пайдо шудан мегирада. масалан ҳамин Россияда бинен тоҷикое ки русия намедонанд, бинен чӣ хелиянд масалан ҳолу аҳволшон. ана ҳамин ҳолай вақте ки забона надонен. оста ёд мегирен, лекин аввалда беҳад азоб мекашен. барои ҳамин гапи ман барои онае ки камакакам донен, и фоидаи шумо мешава ки азоб намекашен. барои азоб накашидан. аз Россия рафтам бо ҳуҷҷатҳои Русия рафтани маълумот дорен ё не? И акам нав дуромадан чи? 3 бор фаҳмондам ба ҳамин российский паспорт. ба российский паспорт зиёда ай 2 моҳ шуд. границаи маҳкам кардагиянд. барои ҳамин шаҳрвандоне ки двойное гражданство доранд, яъне паспорти Россия доранд, айни ҳол даромадан наметавонанд, барои он ки граница маҳкам аз ҳисоби COVID-19 коронавирус. ҳамин вазъият ки нақс шавад, боз границае мекушоянд. чӣ хеле ки пеш рафтуомад мекарданд, меомаданд шаҳрвандони Россия, ҳамон шахсоне ки двойное гражданство доштанд, бе виза муддати 2 моҳ бо ранги пешина мераванду мебиёянд. ҳозир камтар байнда аз ҳисоби ҳамин коронавирус ҳамихе шудагӣ. салом алейкум. дарси 9 кай мешавад? ва алейкум салом. насиб мешавад, мегузорем насиб иншоалло. забона ман ҳамин саршавиша дарс додагиам дар канал. ҳамин одамое ки мехоҳанд ки Корея биёянд, пешаи омадан метавонанд ки ҳамин каналда ҳар рӯз 20 минут ё 10 минут ё ним соат камкам хонанд. фоидаи худтон мешавад. Россия бо Корея бевизай. Россия ба Корея бевизай. 2 моҳа. шумо метавонед ки муддати 2 моҳ биёен. дар муддати 2 моҳ метавонед ки дохил шавен, ё ки метавонед ки ягон ҷо кор дуроен, визаи корӣ гирен. роҳҳош ҳаст. муҳим ки шумо биёен, дароен ҳамин Корея. вақте ки дуромадем ба роҳҳошам меёвен. чаҷони маро хоб бурдай да дастиёчаш. апаҷони азизам, ба фикри шумо дар кадом моҳ дар Корея кор бисёр аст? кадом моҳ рафтан маслиҳат метавонед? зимистон хунук аст? бале, зимистон хунукай, кор дар замин задагиай. дар зимистон кор уқа нест. ана кор кадом вақт сар мешавад? баҳорда сар мешавад, тобистонда як камакак поён мешавад, ҳамин 1 моҳ ним моҳ бо боло мешавад. ҳамин баҳор, тобистон, тирамоҳ авҷи корай. аз зимистон бошад, кор дар замин мезанад. аллакаем декабр сар шудагӣ то ҳамин феврал. ана аз моҳи март бо кор сар мешавад. авҷи кор ҳамин баҳор, тирамоҳ. тобистонда какабична ҳаст.
як камакак вай мешаваду байнда як камакак нест мешавад бо байни як монда да тобистондам ҳаст хе нести нест гӯем чихе зимистон дар замин мезанад хе нест соли нав ки мешавад корхонаҳо мисол баёшона аз сар вай мекунанд корхонаро аз сар абнавид мекунанд то ҷобаҷо мекунанд то исусу мекунанд ҳами зимистонда мешавад амхел ҳазор раҳмат саломат бошен южния ё северния южния ҷанубӣ Корея ҷанубӣ сторисҳои агар тамошо кунен ман аз ин пас куҷое ки наравум чӣ чизои навигариҳо чӣ чизое ки дар ҳамин Корея ҳаст пайдо мешавад барои бисёриҳо аҷоибае ку ҷолибае дар ҳамун сторисҳом кам сиёмка мекунам метавонем ки сторисҳоро пайгирӣ кунен тамошо кунен оиди Корея бо маълумотҳо дар ҳамун ҷамъ дода мешавад барое ки рафтесам яки ягон навигарӣ мебурояд яки ягон чиз мебурояд сразу ҳамун сториста сиёмка карда мемонам раҳмат апаҷони азизам аз шумо бисёр чизҳоро омӯхтастем саломат бошен додари азиз ҳамин омӯхтеста бошен ман беҳад хурсанд ба маблағ ягон касам хайр карда ёрдам карда натонӣ ҳамин ба забон ё ки ба ҳамин гап одамоя ёрдам карда тони инам беҳтарин корае барои ҳамин ман ҳамин чиза нақша гирифтам ки ҳозир ҳама дар ютуб аст чизе ки хоҳӣ аз ҳамин ютуб дастрас карда метавонӣ барои ҳамин дар ҳамин канал ман хостум ки таҷрибаи ҳамин зиндагию кору хондагиҳом ҳамаша байни ҳамин 10 сол чӣ таҷрибае ки аз сар гузаронидем чира медонем барои ҳамин дӯстон ҳамватанон шахсоне ки мехоҳанд аз Корея маълумот гиранд ҳамаи ҳамун таҷрибае ки аз сар гузарондагием дорем бароятон кам фаҳмонем апа ҳамун бахтор Абдуллоев бигӯ ман бахил нестам вақт надорам ҳама фаҳмондам хай ҳар кас ҳар хел мефаҳмад ҳеҷ гап надорад одаме ки $5000 семоҳа меояд қиматае бигӯ ҳама фаҳмондамшон семоҳа мебиёнд вай пулам хушрӯ намебуроранд ҳатто ман фаҳмондамшон ақаллан 5-6 моҳа бошад ҳам пула бурорану ҳам ягон сума гиран раванд дар дилам ҳаст Корея рафтан аммо шароити оилавиамо вазин аст ба морам насиб мекарда бошад Корея рафтан иншоллоҳ мекунад чиба намекунад иншоллоҳ фақат нияти нек кунен орзу кунен
як рӯз не як рӯз худованд дуои орзуотона қабул карда амалӣ мегардона. Ҳеҷ вақт дар зиндагӣ ноумед нашавем ки ман наметонам карда ё ай дасти ман ҳамин чиз намебиёя. худтонда ҳама вақт боварӣ дошта бошен. Ҳама вақт вақти боварӣ дошта бошен, ҳама кора карда метавонем. Ҳамаи чиз ай одам вобастае. Ҳамаи чиз аку масалан ман майдаюм. мумкин ки бо чизое ки шумо донен ман надонам. ман 29 солам, мумкин ки ман майдаюм барои фаҳмондан, лекин таҷрибаи зиндагии худма гап мезанам. вақте ки боварӣ дошта бошӣ дар худот, ҳама вақт бурд мекунӣ. ҳеҷ вақт дилшикаста набояд шуд. ҳама вақт бояд боварӣ дошта бошӣ ба худ. бо қарздор мешӣ. $5000 пули кам нест. барои ҳамин гуфтам ки вазъи оилавиямо нағз нест, бо қарз гирифта мерам. барои ҳамин якбора қарздор нашавем гуфта. ақаллан 6 моҳа гӯянд, 6 моҳа гӯянд, ҳеҷ гап надорад. лекин 3 моҳаи иваи бадай, ками бадай. апаҷон, кадом донишгоҳ савет метӣ? донишгоҳҳо бисёранд. шумо дар донишгоҳҳои аз ҳисоби пул гарон бошад ё ки арзон бошад, чӣ хел бошад, шумо маблағша гӯен, агар арзон бошад ман камтар арзонтар шавай кунам. шумо дар тавсиятиюм, агар қимат бошад қиматтар шав. қиматҳо ҳама дар Сеул, пойтахти Корея. беҳтарин донишгоҳҳо, лекин беҳад қимат аюҷа. донишгоҳҳое ки нормални бошанд, ҳамин шаҳре ки мо дар Тегуем, донишгоҳҳо бисёранд иҷада. донишгоҳҳои хубанд. мо ҳамиҷа хондагӣ, ҳамиҷа тавсия метиҳем. донишгоҳе ки маблағаш на қимате, на арзон. лекин агар престижни хеле қиматҳо гӯен, тарафи Инчон, Сеул дай пойтахт. акаи Зуҳурбек, шумо ба кадом равиш рафтед? акаҷон, ҳамина чанд кас шумо дар савол додан, саволашон агар ҷавоб медодед беҳтарин мешид. ба кадом роҳ рафтагин? ба фикрам ки шумо ба гражданствои Россия омадагин, шаҳрвандии Русия қатӣ. чӣ хел хабари апаш? дар кадом шаҳр зиндагӣ дорӣ? нағз раҳмат апа. мо дар шаҳри Тегуи, Корея зиндагӣ мекунем. хуш омаден. мо ҳамин дуо мекунем ки ҳамин тоҷикои мо биёянд. ҳама вақт дуо мекунем. ман ҳамин бесаброна интизорум. ҳамин қажда дорум ки ҳамин тезтар даговоршона банданд. шартномаи коришон ҳамин Корея қа Тоҷикистон банданд. шартномаро бастанд, беҳад нағз мешавад. бо як бори вазнини ҳамин тоҷико сабук мешавада. осон мешад зиндагишон бо чем Россия рафтан. ҳам тоҷико дар иҷа бисёртар мешавад. забона каму беш медонам арзонтараш. аз забона шумо медонед каму беш? беҳтарин забона донед. додари ман ҳам дар ҳамуҷа зиндагӣ дора. оилави беҳтарин. додари шумо кӣ? беҳтарин. забона донен беҳтаринай. омадан аллакай шумода камтар осонай. ҳамин донишгоҳе ки мо хондагием, бо ба ғайр аз вай бо чанд донишгоҳи дига ҳаст, ҳамонора ман шумода тавсия метиҳам. шумо аз ҳамин маблағошон огоҳ ҳастен? дагаворшон чӣ хелай, чӣ хел нестай? донишгоҳ мехоҳед дохил шудан ё ки коллеҷ? ман ба ҳамон одамое ки нияти кор кардан доранд дар Корея, барои омадан мехоҳанд, ҳамчун донишҷӯ шудан, ай ҳама роҳи беҳтарин осона. ман шумода коллеҷ тавсия метиҳам. коллеҷ биёен дохил шавен. 2 сол мехонен.
аллакай шумо да вай метиҳан. Як сол забонша мехонен. 2 сол дига амин коллеҷа 3 сол мешавад. вақти тамом карден шумо да сраза ҷои кор таъмин мекунанд. бар зами ин бо шумо да виза метиҳанд. 6 сола виза метиҳанд, бо шумо да ҷои кор метиҳанд. барои ҳамин нафароне ки мехоҳанд нияти кор қати биёянд, метавонанд ки озе ки роҳи осон нест барои омадан, метавонанд ки ҳамихе биёянд. орзуҷон, акай орзу ки бошад? акай орзу фаҳмидагӣ, номашона фаҳмидагиам апа. Медонам ба фикрам. акай орзу чеҳрашона бинам, мешнасам. дар Сеул зиндагӣ мекунам ба фикрам. фаҳмидам. ҳамкурсои вай дӯстои ваян, акай азиз. фаҳмидам кия мегӯян, шинохтам апа. вай касое шавҳарам бисёртар нағз мешиносанд. акай орзу. апаҷони азизам, иншаллоҳ равам Корея серовна давлати бегона дар аэропорт ягон чӣ мепурсам, тимболи забоншон намедонам, ба чӣ гап мешавад, эътибор намекунам. иншаллоҳ додарҷон исломҷон хоҷаев биёен. чӣ вай ки мешавад ман шумода ёрдам мекунам. чӣ перевод бошад, ҷобаҷо шудантона, ҳамаша ман шумода ёрдам мекунам. ёрдаме ки масалан тарҷума, роҳу рӯша ман шумода нишон метиҳам. бехавотир биёен. худмам набошам, додарам ҳастай, равон мекунам. шавҳарам ҳастай. ҳеҷ гап. бехавотир бевай ҳамин шумо муҳим дохил шуда биёен шуд. боз як тоҷики мо дар Корея зиёд мешавад. ин беҳтарин мешавад. афаҷон дигар дарс намепартоен? Мепартом иншоллоҳ насиб. зана шукрона. беҳтарин. оилашон кор мекунанд ё дар хона? барое ки иҷа оилаҳое ки дар Корея мебиёянд зану шавҳар, бисёриёшон кор мекунанд. барои он ки шанс ҳастай, кор мекунанд. беҳтарин. занашон хонашин. фаҳмо. вай агар имконият бошад, вай дар инстаграми ман нависен, гӯян ки алоқа кунанд, зиқ нашаванд дар хона, алоқа кунанд, биёянд хона, вай кунанд, раванд биёянд. сера оно ғарибиай. дар хонаам зиқ мешаванд. осон нест. вақте кор кунӣ ай саҳар то бегаҳ мебуроӣ, намефаҳмӣ рӯз чӣ хел мегузарад. инстаграми ҳамин канал ҳаст. ҳамин эфир тамом шавад, тагда мегузорам. гӯян нависанд, биёянд, зиқ нашаванда. бале метавонам камбеш технология коллеҷ договоршон мегуфтед. пешакӣ раҳмат. саломатии шуморо фарзандон аҳлоётона ва худованд дуогӯем аз ғарибӣ. технология коллеҷ. технология коллеҷ ки да ҳамиҷа мехонад студент. ман мефаҳмам договорша, ба шумо да гап мезанам. давай инстаграми ман нависед, номтонам нависед ки ман ҳамун шахсам, оиди ҳамин дохилшавӣ. худтонам муаррифӣ карда вай кунен. нависта монен, ман кофта вай мекунам. договорша фаҳмида шумо да менависам. раҳмат, кӯшиш мекунам. ман барои вай гуфтам апа ки зиқ нашаванд, алоқа кунанд, биёянд, раванд. как никак хориҷай.
раҳмати калон апаҷон, аз мо барнагардам, ай парвардигор баргарда. ҳар намозҳоям ва дар намозҳои ҷумъаам дуо мекунам, шуморо ва аҳли оилатона дар сандуқашон пул пардохта, дар ҳаққи аҳли оилаи шумо мебахшам. саломат бошед додарҷон, ҳеҷ гап надорад, ҳамин дуоам кунед шуд, ҳеҷ гап надорад. вақте ки ай даст биёяд ёрдам кардан чӣ бане? мақсади ҳамин канали ман ҳамин аст, барои мардум. майлаш ман менависам инстаграмда номи ман шодмон чӣ нависам мебарояд. ман ҳамин эфир тамом шавад, дар таги эфир силкаи ҳамин инстаграмам мемонам. метавонед ки ҳамин силкада зер кунеду инстаграм дуромада нависед. гӯян ки ман барои фаҳмидани дагавори ҳамин ихтисоси технология дар коллеҷ фаҳмидан мехоҳам. ҳамин чиза гӯям барое ки инстаграмам ҳамин қадар саволо бисёрам ба дараҷаш. ҳамин сразу худтона маърифӣ карден, шинос карден, ман медонам сразу саволотона ҷавоб метиҳам. барои бо 1 соат киен чиен чӣ савол додем гуфта инам вақт мераваку. ин чизро гуфтанам дар кор набуд, лекин чашмон пури об шуд. шумо аз ин бисёршам меарзед. саломат бошед додарҷон, ҳеҷ гап надорад. муҳим ки шумо ҳамин сақу саломат биёен дароен шуд. на танҳо шумо, бисёр шахсон ҳастанд ки мо масалан дасти кӯмак вай мекунем. дасти кӯмак ба кадом хотир? ба ҳамн хотире ки мин роҳу зиндагӣ, тарҷума ҳамин чизо да қатъиёшон алоқа мекунем. ҳастанд бисёр одамое ки ҷада нелегал ҳастанд, буромаданша намедонанд ва ё да роҳуша мефаҳмонем, хай документ покумент, хай ҳамин чизе ки медонем ва ё да чизе ки бояд донӣ, ҳатман бояд ҳамун чизи хондагита, донистагита, бояд таҷрибата мардумда гӯӣ фаҳмонӣ. ҳатман аку мо ҳоли ҳичиам кардагӣ нестем, лекин бояд чизе ки ай даст мебиёяд бояд мардум дареғ надорад. ва ман бошад мехоҳам ҳамаи одамое ки ҳавас доранд, шароити зиндагишон вазнина, мехоҳанд биёянд, масалан меҳнат кунанд, барои оилаҳошон кор кунанд, ҳамаша мехоҳем биёянд, ҳамашон. лекин роҳи омадани хиваёша ай дастмон ҳичи намебиёяд. ин танҳо аз давлат вобастае. роҳа кушоянд, баъд насиб мешавад, иншоалло насиб мегардонад. ки намехоҳад ки дами як ғарибӣ со ҳамватани худаш набиёяд. ҳама мехоҳад. мақсад Корея рафтем, бояд чанд қа пул лозим мешавад барои то кор ёфтан, пули квартира хӯрдан, беҳтарин ана ҳамин ҳама бояд пешай омадан анамин расходора бояд донад. ҳама вақт пешакӣ планша кашада нақшаша. шумо масалан агар донишҷӯ шуда омадан хоҳед, бояд шумо дар картатон, хай дар Тоҷикистон вая мекунед, бояд дар картатон маблағ бошад. дар карта намедонам вай $10,000 аст, чӣ қадар аст.
باید در کارتتون پول باشد. دادرجان همین давай اینستاگرام نویسین با ما شما دا مفصل‌تر میفهمونم اگر شما دانشجو شده اومدن خواهین. برای زندگی باشد کوارتیره مثلا شما از یختون تو قین $300 وقتی که خواهین در خوابگاه دانشگاه ایستین، خوابگاه دانشگاه دا که ایستین خیلی ارزان تره در خوابگاه باشه. خوابگاه خیلی حجرهاشون майда майда و در یک وای комната دو کس میستده اگر неудобно نباشده. خوابگاه و یخچه دارد، قانون یخچه دارد، خانه باشد و یخچه دارد، خانه آزاد. برای همین کوارتیرش که $300 باشد депозит میگذاری $200. همین پریمیر نه تا 7-8 طرف فکر کنین میشوه. خیلی اگر رسخود نکردین موند زیادی کرد هیچ گپ ندارد، با ابرد نرویی میکنین. وقتی سرازو کار یافتین کار میبرین پولی موندگی را سرازو برویی میکنین پدر مادرتون در خانه. لیکن کار نیافتین ای وای یک چی میگن زندگیه. یکی گفته نمیشه که نمیابین 2 ماه دوام میکنه 3 ماه شما ذخیرتون نمیتونین که خورده زندگیتون برین. السلام علیکم اپا جان. و علیکم سلام. دوستانی عزیز دیگه سوال ندارین؟ اگر سوالاتون باشد سوالاتون دادن گیرین جواب دیم. اگر سوال نباشد من کتیتون خیر خوش کنم. برای طول 1 سال زبانش خواندن چند پول میگیرن؟ برای زبان خواندن در 1 سال 4 سیمستر است. در 1 سال 4 سیمستر، هر یک سیمسترش $1000 فکر کنین. $1000 1200 وون شده یا $1000 میشد 1100 به دلار. انا که در 1 سال 4 سیمستر باشد 4.5 تا حساب کنین ده 4.5 تقریب. لیکن هر شهر دانشگاهش هر خیلی نرخوی دانشگاه هر خیلی ده. سلام خواهر جان. و علیکم السلام. خوش آمدین. خوب کدی خستی؟ تو خوب کدی خستی بچه جان؟ با کره پاسپورت تاجیکی رفتن قین نیست؟ اگر برای خواندن بیاین نه قین نیست. اگر برای کار بیاین نمیشود قین ده. برای کار آمدن قین ده. اگر برای خواندن بیاین آسان هیچ گپ ندارد. سلام علیکم. و علیکم السلام. بعدای دست کار کرده میشود؟ البته میشود. همون برنامه که من موندگیم کو در همین کانال هوای تماشا کردگین. یک دانشجوی ثبت کردگیم اویدی همین کار درس مشکل نیست گفته. برای دانشجو کار هست نیست گفته. قچون سوال جواب کردگیم. همونجا همشه هوای دانشجو استودنت فهماندگی. برای خواندن تست میسپاری؟ تستی چی نفهمیدم. آدمایی که در تاجیکستان هستن، در تاجیکستان در دوشنبه
фарқ надорад дар кадом минтақаи ҳамин Тоҷикистон ҳастанд. вақте ки Корея омадан хоҳанд, метавонанд ки пешаи омадан забони кореягия давай омӯзанд. донишкадаи забонҳо, забони кореягӣ, ихтисоси ва Корея тарҷумон, корейский забон. ҳамунҷо дар 1 семестр ё 2 семестр ақаллан хонанд, беҳтарин мешавад. нафарое ки мехоҳанд, марҳамат, уҷода муаллимаҳои беҳтарин ҳастанд, муаллимаҳои мо ҳастанд, шиносо ҳастанд. касоне ки мехоҳанд рафта айноми ман гап занед. муаллимои бақувват ҳастанд, шиносо ҳастанд. бо мо вайёра пешакӣ огоҳ мекунем. касоне ки агар мехоҳанд забона дар ҳамунҷо омӯзанд. институти забонҳо ба номи Сотим Улуғзода дар 102 микрорайон ҷойгира. барои хондан тест чӣ хел забонҳоро донистан лозим? забони англисӣ ё забони агар кореягия донед беҳтар мешавад камакак. аз забони англисиро бояд камтар донед. апаҷон дигар дарс намепартоянд? мепартоям насиб иншолло. аку дарс мепартоям иншолло ба ҳамон одамое ки омадан мехоҳанд. ой ҷон бачаи ман хоб карда хист. дар бораи сагош мегуфтед раҳмат. саг? дар бораи сагош сагошон дар Корея саг бисёр вай мекунанд. дар хона нигоҳ мекунанд. сага ҳамин ранги фарзандшон нигоҳ мекунанд. ранги фарзанд. вақте ки раҳ дар рафтеси агар сагша як дод гуфтӣ ё ки тарсонӣ ё ки бад нигоҳ кардӣ, қатъи ҷанг мекунанд, барое ки сагшона ранги ҳамин кӯдакшон нигоҳ мекунанд. ино бисёршон оиладор уқанна мешаванд. бисёршон дар иҷа чӣ бигӯм танҳо зиндагӣ мекунанд. бисёршон қариб 30%шон гӯем хато намекунем. бисёриёшон оиладор намешаванд, танҳо зиндагӣ мекунанд. баъд ҳамин сагу пишака гирифта ранги фарзанд калон мекунанд. ҳамин ҳуши зиндагишона дар ҳамун чиз мебахшанда. 안녕하세요 선원부님, 어서 오세요. 방문해 주셔서 너무 고맙습니다. 계속 기다렸어요. 선원부님 언제 들어오시는지. 갑자기 들어오셨나요? 반갑습니다. экзамен мегиранд мегӯям. экзамен мегиранд. даромаданда намегиранд. дар Тоҷикистон вақти посолство да документ меспорен ҳамуҷада қатитон ба фикрам ки суҳбат мекунанд. экзамене ки экзамен спорен хене қатитон суҳбат мекунанд. шумо дига хел фаҳмиден шудмон даромадӣ. 스티링 시작하셨군요. 네, 1시간 넘었어요. 1시 반 됐어요. 이제 1시 20분. 1시 20분 됐어요. 오늘 친구들이 그거 라이브 달라고 해서 그래서 라이브 했어요. 고맙습니다. 라마트 칼로미 샤프전 발레 고맙습니다. 저도 요새 바쁘다 보니 네 바쁘신가 봐요 요새. 오늘 잔업하셨어요 갑자기? мағозаи ҳалол доран. бале азия мард ҳастку. мағозаҳои осиё доран. мо гӯштомона ҳамуҷа мегирем. гӯшти гов, гӯшти гӯспанд, гӯштомона аз мағозаи ҳамон осиё мегирем. крошикуньё не чодо сингин падананде аҷик пинпонога аманнеё. 진짜요? 승인 받으셨어요? 축하드립니다. 그거는 3주 안에 들어올 거예요. 3주 안에 와요. 언제 승인하셨어요? 며칠 됐어요? من در 1 ماه الفابетшона ҳисобшона ёд гирифтам дар интернет. беҳтарин қан занен.
12월 1일에 승인 받고요. 아, 그럼 한 달 넘었네요. 가끔씩 3개월 안에 들어오고 가끔씩은 3주, 2주, 3주에 들어와요. 근데 길게 세우면 3개월 안에 들어와요. 잘 됐네요. 눈이 많이 와요. 대구에서 눈도 하나도 없고 오늘 햇빛 너무 많았어요. 햇빛. 비도 없어요, 요새. 왜? 좋아요 버튼을 눌러주세요. 아직 sur apajon. Industri vay manas. Dusti hamin vay Koreya ҳозир бисёр тоҷико дар ҳамин сайти ҳамино вай шудаги аъзо шудаги БТС шуно мешиносен? БТС чие? Нафаҳмидам. Аҷик соулдо нун сошиги омнеё. А чин чайо? 서울에는 저번에는 제 친구가 서울에 살고 있는데 동영상 인스타그램에서 올렸는데 공유했어요. 그거 눈이 엄청 많이 왔었어요. 내가 동영상 보니까. 그래서 와 서울에는 엄청 눈이 많다고 줬더라고. 무슬몬ошон бисёранд. мусулмон не бисёр нест. амин мусулмонони корейцо бисёр нест, камай. инҷа бедино бисёранд. христианую бедино бисёранд. апаҷони азизам чӣ қадар кореягиро хушро гап мезанед? инрӯз тираш дар куҷо бошад? ман тарҷумон таъмкадаги охи тарҷумони забони кореягӣ. 서울에도 눈이 많이 온 적이 있는데 근데 들어 눈이 많아 안 왔네. 그러시군요. 그러군요. 지금 우리나라에서 눈이 엄청 많아요. 아존 이거 싸우지? 가니 산타 이거 молодец. 스티커지? 스티커 молодец. 이거 스티커 붙인 거지? 잘했어. 타지키스탄이요? 네, 타지키스탄에 눈이 많아요. 요즘 너무 추워가지고 눈도 많이 내리고 너무 많아요. 러시아에는 엄청 많아요. 러시아에는 봄까지 눈이 계속 많이 와요. 타지크 실방에 보니 눈이 많이 왔군요. 네네, 눈이 엄청 많아요. дар бораи сагҳояшон маънояш милисаҳояшон. охи хушрӯтар нависем. ман нафаҳмидам. ман дар бораи саг фикр кардам. комуланне милисаҳошон не, ино вай нестан, хубанд. ранги тарафо Россия нестан, ғам наметиҳанд умуман, тамоман. ҳамин як камтар пеш ман дар бораи ҳамин милисаҳошон фаҳмонда будам. тамоман ғам наметиҳанд. дар Россия ва Тоҷикистон милисаҳоя дида грезанд, дар иҷа милисаҳоя дида салом алейк карда қатъияшон гап мезананд. тамоман кор намегиранд. укияи кореец апакачон гап задистен ва як шинос, як дӯстамон шинос. россияда милисаҳояшон ба қавли тоҷикӣ саг мегӯянд, барои он ки бисёри бад ғам метиҳанд мардум охи ва ё пул мекананд. тоҷикора бисёршон ҳамаи муҳоҷирора
ғам метиҳам, пул мекунанд, ай муҳоҷиро аямин ва ё зиндагишона мебаранд. А дар Корея хе нест. Дар Корея ҳама маош мегирад. Канданаги хе гап нест дар Корея умуман. Барои ҳамин ино айрӯи қонун кор мекунанд. нағзан. Ма камтар пеш да ҳамин вай фаҳмондам, дам 1.5 соат пеш фаҳмонда будам оиди милисаҳошон. میری بچه جان میری خیلی نمی‌تونی من 한국에서 해발 고도가 70 정도로 높은 도시인데 거기는 10월 중순부터 겨울이 시작돼서 늦어도 까지 눈이 내린다. 진짜요? 강원도 태백시 정말요? 강원도는 안 가봤어요. 한번 가고 싶어요. 안 가봤어요, 강원도. 근데 소식을 들어봤어요. 아름답다고 소식 들어봤어요. 전혀 자. 봐봐. молодец. 맛있는 거 먹어. 예? 뭐 했어? 강원도 태백시 정선군 사북고 한쪽이 해발 고도가 높다 보니 여름에 시원하답니다. 열대 봐야 되고 그렇군요. 가보셨네요. 제가 가볼 곳이 지금 제주도예요. 한번 제주도 가고 싶어요. 제주도만 10년 한국에 10년 살아보니 한 번도 안 가봤어요. 그래서 올해는 한 번 가고 싶어요. 봄이나 여름이나 가을, 여름 올해 봄이나 여름이나 가을에 한 번 가고 싶어요. апаҷони азизам дар Корея ранги мо куртаву брюки сиёҳ маҷбурият дар донишгоҳашон. Не, дар иҷа либос озод. умуман оиди либосҳо тамоман фикр накунен. чӣ хеле ки мехоҳен мепӯшен. корейцо таги шлёпки мебиёянд, таги майка мебиёянд, бачаҳошона дар назар дорум. тамоман аҳамият надиҳанд. чӣ хеле ки мехоҳанд мебиёянд. таги бисёриҳошон таги либосҳои хонагӣ мебиёянд. бовар мекунед? барои ҳамин либос озодае. либосашда тамоман вай накунед. хавотир нашавед. апаҷон дигар тоҷикистон омадани нестем? омаданӣ ҳастам. ман 1.5 сол пеш вай кардам. тоҷикистон рафта будам. 1.5 сол пеш. байнда мо меравем 1 сол пас, ним сол пас ё 2 сол пас меравем, мебиёем. тоҷикистон ватан ай ватан. акози ҳама мисоби зиндагӣ шуда худша як ҷо мекунад, камтар сатҳи зиндагим хуб шавад гуфта ғариб шуда кор мекунанд. ба маоши кам зиндагиам бурда намешавад ку. ҳамаи маҷбурӣ. 나중에 가족 분들하고 전염병 진정되면 전국 한번 여행해 보세요. 여름에 강원도 태백시 한번 다녀오세요. 네, 꼭 갈 거예요. 선본부님 혹시 3차 예방 백신 하셨어요? 3차. 아빠전 дар куҷо кор мекунад? ман дар заводи косметика, корейский косметика фирмада менеҷер кор мекунам. 알았어. 저도 화이자 맞았어요. 근데 어제
어제 가족들하고 어제 가족들하고 밥 먹고 싶어서 장군 침탁 갔어요. 들어보니 우리 애들 같이 다 들어가서 옷 벗고 이제 식탁 위에 앉았어요. 근데 주문했을 때 그거 직원들을 불렀어요. 갑자기 직원들이 백신 맞았냐고 물어봤어요. 근데 내가 1차만 맞고 2차는 안 맞다고 했는데 그다음 안 된다고. 요즘 2차 없으면 식당도 못 들어간다고. 진짜 마음이 슬펐어요. 빨리 나갔어요, 거기서. 그래서 제가 1차만 맞았어요. 한 3주 뒤에 또 2차 빨리 맞아야 돼요. 아니면 밖에서 밥 못 먹어요. 밥은 못 먹어요. Овостан хasta набошад. Саломат бошен. Зарплаташ чӣ қадаре? Зарплаташ аз $1000 сар мешавад. 2.5, 3, 3.5 то 4. 3.5, 4 усуш хай кори камтар вазнинай. А как обычно кориш, айми 1000 сар мешавад то 2.5. 그런 일이 네, 맞아요. 그럼 배달시켜서 음식을 먹어야겠네요. 갑자기 어제 주말이라서 가족하고 밖에 먹고 싶었어요. 특히 장군 침탁 먹고 싶었어요. 그래서 그런 상황이 생겨서 그다음 중앙아시아 우즈베키스탄 식당에 가서 거기서 밥 먹었어요. 마음이 진짜 아팠어요. 아프지 아니고 그냥 슬펐어요, 마음. 저도 몰랐어요. 우리는 몰랐어요. 근데 우즈베키스탄 식당 갔는데 그 백신 맞는지 안 맞았는지 안 물어봤어요. 알았어. 전혀 제거라. 남편분은 3차까지 다 맞으셨나요? 아니요, 남편은 2차까지 맞았어요. 3차는 좀 있으면 할 거예요. 저는 2차까지 할 거예요. 3차는 3개월부터 아니에요? 빨리 맞으시고 자유롭게 활동하시는 날을 기대합니다. 네, 고맙습니다. 혹시 1차 하셨을 때 열이 나셨어요? 열은? 아니면 알레르기 그런 거는 없었어요? 저는 맞았는데 아무 증상이 없었어요. 그래서 2차는 빨리 하고 싶어요. 어제 남편한테 물어봤어. 난 1차 했는데 열도 안 하고 증상이 없었어요. 그래서 다음 주 2차 하면 됐냐고. 그럼 남편 안 된다고 했어요. 3주 뒤에 한다고. Зарплата чанс мемонаш тахминан ба ҳисоби миёна расход чанс мебаридани чӣ? Зарплаташ вобаста ҳамун вақти худтонай. چی قدر ساعت کار کرده میتوانین. وقتی که از ساعت 8 9 تا 6 بگانی کار کنین شما میتوانین که تا 2.5 3 معاش گیرین. روز شنبه هم کار کنین. وقتی دانشجو باشین شما از سر تا ابد درس میخونین. بعد ابد شما با کار میروین. الکی شما نیم روز کار میکنین. ایوای کمتر میگیرین. لیکن زندگیتون برده میتوانین. اپایجان عزیزم صاحب جان خوجیف با کرگی چخه میشود؟ صاحب جان خوجیب انا خیل میشود. صاحب جان خوجیب 그게 아픈 적은 없는데 열이 생기려고 할 때 타이레놀 몇 알 먹으니 괜찮다고요. 아니요, 저는
열은 안 났어요. 하나도 안 났어요, 열은. 그래서 약은 안 먹었어요. 그냥 손이 붓지도 않고 그냥 아팠어요. 하루만 아프고 그다음 바제린 있잖아요. 그거만 발랐어요. 바른 후 오늘은 아침에 일어나서 괜찮아요. 그래서 회사 가는데 우리 사모님이 물어봤어요. 괜찮냐고. 저 열 안 왔다고 했는데 갑자기 진짜? 우리는 열 났는데 왜 열 안 왔어? 이런 소리 했어요. 맞은 부위만 아프더군요. 3일, 2, 3일, 2, 3일 가더군요. 저는 손이 하루만 아팠어요. 애들을 샤워 못 시켰어요. 손이 엄청 아팠어요. 하루 지나서 괜찮아졌어요. 선부모님 대구로 놀러 오세요. 대구 놀러 오시면 우리 식당 있잖아요. 우리 음식 사드릴 거예요. 들어오세요. 백신 맞고 시간 되시면 오세요. 우리 남편하고 많아서 우리나라 식당에 갈 거예요. 망극하옵니다. 망극하옵니다. 아빠 جان خالیده بکریگی چه خیلی میشود؟ 홀리다. 혹시 드라마 보세요? 드라마는 전에는 봤어요. 전에는 한 몇 년 전에 봤어요. 지금은 시간이 하나도 없어서 핸드폰은 못 만져요. 전에는 봤어요. 요즘에는 못 봐요. 애기들도 보고 집안일도 하고 밖에 일도 하고 정신 없어요. 요즘 제가 화장품 회사에서 지금 일하고 있는데 관리자. 지금 혼자예요. 전에는 우리 사모님 아들 쌍둥이인데 있어서 도와줬어요. 지금 이제 2월 초부터 이제 군대 갈 거예요. 그래서 제가 혼자예요. 혹시 드라마 봐요? 대중 이방원이라는 역사 드라마 하는데 그거 보는 낙으로 삽니다. 그러시군요. 저는 요즘 시간도 없어서 드라마는 못 봐요. اگر کاره‌اند شناس نباشد رویم سرجاق میشیمی؟ خیلی اپا نفهمیدم. اگر کاره‌اند شناس نباشد رویم سرجاق میشیمی؟ سرجاقش چیه اپا؟ نفهمیدم. بخشش کمتر مفصلتر گپ زنی انیقتر فهموتر بخشش ده نفهمیدم. بایتونه معنی گپتونه. 세종대왕의 아버지가 대충 이방원이에요. 그러군요. 세종대왕 알아요. 그 글자 만드는 왕 맞아요. 아버지가 대중이네요. 그리고 성모부님 제가 궁금한 거 있어요. 그거 문화는 아는데 시충은 무슨 뜻이에요? 여러 가지라는 뜻이에요. 시충기. 왜? 일어났어? 페스티벌 제주님아. 제주님아 호각 페스?
오시. 오시. 아까죠? 아까죠? 세중기 어느 날로 치면 국무총리. 아, 시중 오늘 날로 치면 국무총리. 그거는 내가 더 사전에서 봐야 돼요, 한번. 시중. امروز صدیق رفتی؟ معلمه شدیدی؟ معلمه شدیدی؟ جروش خطی بازی کردی؟ جروش خطی بازی کردی؟ جنگ نکردی؟ سلام گفتی؟ 안녕하세요 했어? молодец. кореяда шинос набошад равем сарсон мешими. агар шинос набошад камтар мушкилай. камтар мушкилай. лекин агар шустри бошен, корчалон бошен, вай нест. одам шустри бошад, ҳамаи ҳамин кора роҳша меёвад. да ҳамаи чиз шустри будан дар Корея. забона камакак донен, ягон вай намешавен. ягон шиносое ки забони кореягира медонанд ё ки дар бораи Корея маълумот доранд ё зиндагӣ мекунанд, агар бошанд, бофаҳмонанд, бо хубтарай. лекин ман гуфтам ки касоне ки мебиёянд фарқ надоранд кӣ ҳастанд, кӣ нестанд. ягон роҳша нафаҳманд, ягон чизша нафаҳманд дар Корея, нависанд. дар инстаграмам, номерои ватсапам ҳаст, нависанд. ягон тарҷума бошад, тарҷума мекунам. шахсоне ки забона соз намедонанд, беморхона мераванд. хушрӯ ҳамон духтур қати гап зада наметавонанд. занг зананд ё нависанд беҳтарай. ман худам занг зада қатиҳошон гап мезанам, тарҷума карда. ҳамон одамое ки дар Корея зиндагӣ мекунанд, ба ҳамон шахсон тааллуқ дорад гапи ман. метавонам ки ҳамин тариқи телефон тарҷума карда вайтон кунам, ёрдамтон кунам. 대통령 다음이 국무총리급 관직인데요. 조선 왕조 이전 고려 왕조 대왕 다음으로 높은 관직이랍니다. 아, 제가 보니까 제 생각에 성원부님 이쪽에 관심이 엄청 많으세요. 제 생각에 그 보니까 이쪽에 엄청 관심이 많으세요. 이거 좋아요. 이거 좋은 쪽 있어요. 역사 히스토리에 관심이 없어요. 관심이 많죠. 관심 있으면 그 관심을 따라서 살아요. 살면 좋아요. 재미있어요. 타지키스탄 이전의 소련도 알고. 네, 소련. 네, 소련은 아신가 봐요. 요즘 카자키스탄에서 그 동영상 보니까 뉴스에 진짜 마음이 아파요. 카자키스탄은. 전쟁은 엄청 안 좋은 행동이에요. 카자키스탄이요. 네. 아, 뉴스 못 보셨어요? 거기서 지금 전쟁 가고 있어요. 전쟁이. 그 대통령이 이제 나갔어요.
네. 아, 그거 뉴스에 못 보셨어요? 며칠 됐어요. 거기는 진짜 지금 엉망이에요. 네. 그 비디오가 너무 많아요. با این برادر از نام تاجیکان سلام گوید حتما. 여기 있는 친구가 선원부님한테 안부를 전해주고 있어요. 물가가 급등하보니 그런 일이 생기네. 네, 맞아요. 물가 때문에 맞아요. 빨리 평화적으로 잘 해결되길 바랄 뿐이죠. 네. رحمت گفتستم برایتون. سلامتون قبول کردن. شما در رحمت گفتستن. یگان سوالی دیگه ندارید آیدی کره؟ اگر سوالاتون نباشد من بعد از 8 دقیقه جنبست میکنم افیر. همین یک بار افیر کردم، یک بار برای همون آدمایی که آیدی کره فهمیدن خواستم، برای همونا خواستم که در همین افیر همشه فهمانده تیم. Nick, 샤워 할래? 어? 샤워 안 해? 박아. 박아? 꼭 박아. 똑바로. 어쨌든 이거를 봤어. 어제 내일도 출근해야 하네요. 아이고, 이제 내일도. 맞아요. 오늘은 월요일이잖아요. 새 주가 시작했어요. 그래서 힘내시고 이번 주까지, 금요일까지 화이팅 합시다. 저도 월요일이 시작하면 진짜 힘이 없어요. 근데 요새 날이 엄청 빨리 지나가요. 빨리 지나가요. 네, 고맙습니다. 이번 달 30일, 1월 31일에 그거 설날이에요, 설날. 오전? 띵기띵기띵. 설날이에요, 설날. 그 다음 5일 동안 쉴 수 있어요. 쉴 거예요. 하이파이. 하이파이. 하이파이 하자. 하이파이 안 해? 설날 맞아요. 네, 설날이에요. 치크. معلش. 몸과 마음을 꼭 쉬는 설날 연휴 되길 바랍니다. 고맙습니다. 성원부님도 마찬가지세요. 설날에는 새 생활을 시작하세요. 올해는 빨리 여자친구하고 사귀시고 빨리 하기는 내가 바랄 거예요. 이제 혼자는 잊지 마시고 빨리 영수님하고 같이 계시면 좋을 거예요. 아니요. 감사합니다, 전하.
결혼하시면 꼭 초대해 주세요. 제가 서울 갈 거예요. 가족하고. 이거 받을래? 밥 먹을래? 밥 줄까? 밥 먹을래? 응. 알았어. مثل در بعضی دعواها شهروندی همان دعوت اگر ویزا پرتنج یخ زده می شود. اگر یکون شهروندی کاری با ما ویزا پرت فریاد کرده می تواند. اگه اینش نمیدونم راستی کی فریاد میکند کی فریاد نمیکند. فریاد کردن هم کاری آسان نیست. بسیاری هستند شخصانی که نمیدونی درباره‌شون، نمیفهمی کیان کی نیستن، فریاد میکنن میبینن که با یگان کاری بد دست میزنن. بعد همون آدمی که فریاد کردگی در پیش قانون جواب میتید. او آدمی که مثلا کاری بد کردگی یگان کار دست دادگی و یا او قوانین همون آدمی که دعوت کردگی همین ویزا داده دعوت کردگی انا و بعد به جوابگری میکشن و در نزد قانون جوابگر میشود. برای همین ایخی کارو در کاریچو تماما دست نمیزنن تا اگر آدمی نزدیکش نباشی، تا اگر شخصی نزدیکش نباشی همین کارو نمیکنن. یا دوستی نزدیک باشی یا یگان آدمی نزدیک. این کاریچو هم همه قوشیورن که با کاری خودشون به حد شورن. کاری که میکنن 10 مرتبه و کارا تاب میتین تست گذرونده میفهمن بعدن او کارا دست میزنن. 그리고 인사할 거야? جوره شدیدی؟ دست صدیق معلومه شدیدی؟ چی خوردن؟ نخوردن. چه سوال بود تو میوال 첫째 부터 세 번째 주 금요 저녁 고정 실시간 방송합니다. 항상 4월부터 매월 첫째 주 세 번째 주 금요일 저녁. 금요일 저녁이면 좋아요. 우리는 시간 있어요. 퇴근하고 그다음 실시간에 참석할 수 있어요. 꼭 참석할 거예요. 응원할 거예요. 알겠습니다. 감사합니다. 별 말씀을요. 아닙니다. چند فرزند دارد به مکتب میروند یا استراحت؟ دو فرزند دارم، 2 تا بچه. هر دوشون صدیق میروند. صدیقاشون استراحت بود، اکنون صدیقاشون سر شده یافته. زمینی کانیکول بودن، اکنون درس وایشون صدیقاشون سر شد همین هفته. 빨리 거의 없었고 마스크 쓰고 이전에 19년 전으로 들어가고 싶어요. 저도 너무 그렇게 너무 가고 싶어요. 그거는 빨리 될 수 있어요. 우리 조금 더 참아야 돼요. 조금. صدیق چند سومی میگیرن؟ صدیقاشون 350,000 $300 350,000ش $300 میشود. بیا کنو بودی 인내심을 가지고 올해도 잘 건디션하시길 바랍니다.
네, 고맙습니다. 선본부님, 저녁 드셨어요? 저녁. 아, 그래요? 저는 이제 애기들을 재울 거예요. 이때까지 우리 같이 계셔서 너무 고맙습니다. 지금 이제 마칠 거예요. 다음에는 또 뵙겠습니다. 선본부님 너무 고맙습니다. دوستان اکنون حاضر باشد من افیر را جنبست میکنم. در پناه خدا باشد. خداوند شما را نگهبان. فرزانانیم ها 만세. 고맙습니다. 선본부님도 만세. 너무 고맙습니다. 덕분에 오늘 너무 즐거웠습니다. 실방에서. اینو از خورده همونجا علاقه به اینها شهروندی میتین. من گفتم که وقتی شهروندی که گیری از تاجیکستان از پاسپورت تاجیکی اتکاز میکنی، که ما در کار نیست شهروندی ایجا. ما در تاجیکستان در کاره پاسپورت تاجیکی ما تاجیکیم. یک روز ما به وطن برمیگردیم که انشالله شهروندی یگان دولت لازم نیست. ما вид на жительство داریم، همینش بس. 시간 나면 더 찾아뵐게요. 네, 고맙습니다. 안녕히 계세요. 안녕히 주무세요. در پناه خدا باشین دوستان عزیز. خدا یار و مددگارتان.